салому дуруд дӯстон, моҳи шарифи рамазон аст ва тамоми мусалмонони рӯи дунё аз субҳи содиқ то намози шом рӯза медоранд. баъзан вақт чунин мешавад ки вақти ифтор ба ҷараёни бозӣ рост меояд. дар чунин ҳолатҳо бисёре аз футболбозон танаффусро интизор мешаванд то рӯзаи худро кушоянд, вале баъзан вақт ҳолатҳое рух медиҳанд ки бозингарон дар майдон ин корро мекунанд. мо аз оиди чунин лаҳзаҳо дар барномаи имрӯза нақл мекунем. ин видео ба он хотир аст ки дирӯз як тамошобини мо ин мавзӯъро пешниҳод кард. аслан ӯ хоҳиш намуд ки оиди он нақл кунем ки кадом бозингарон рӯза медоранд, вале аз сабаби маълумоти аниқ надоштан танҳо оиди ҳодисаҳои аниқ ки мухлисон шоҳиди он шуданд маълумот хоҳем дод. шурӯъ мекунем аз ҳодисае ки чанд рӯз пеш рух дод. дар бозӣ байни дастаҳои Лейпциг ва Хофенхайм дар доираи Бундеслига футболбози мусалмони дастаи Лейпциг Муҳаммад Симакан аз довар хоҳиш намуд то бо ӯ иҷозат диҳад ки рӯзаашро кушояд, зеро вақти ифтор фаро расидааст. довар метавонист ин хоҳиши ӯро рад кунад, зеро то анҷоми бозӣ якчанд дақиқаи дигар монда буд, вале ӯ хоҳиши Муҳаммадро иҷро намуд ва бозиро манъ кард то футболбоз рӯзаи худро дар вақташ кушояд. ҳодисаи навбатӣ ҳам чанд рӯз пеш рух дода буд. ҳарчанд ки он дар вақти бозӣ рух надодааст, вале фикр мекунам он ҷолиб аст ва арзандаи он мебошад ки дар барномаи худ нақл кунем. Карим Бензема ҳафтаи гузашта дар бозии зидди Челси хет-трик анҷом дод ва қаҳрамони асосии ин бозӣ гардид. ҳамчунин ӯ беҳтарин бозингари ҳафта дониста шуду болои ин дар рӯйхати фаворитҳои туби тиллоӣ ба ҷои аввал баромад. тавре ки нашриҳо хабар доданд, дар рӯзи бозӣ Ҳоҷӣ Карим рӯзадор будааст ва танҳо 13 дақиқа пеш аз баромадан ба майдон рӯзаи худро кушодааст. Не, ӯ рӯзаи худро нахӯрд, балки 13 дақиқа пеш аз рақобат вақти ифтор фаро расид. имшаб бозии ҷавобии Реал ва Челси аст. ҷолиб аст ки дар рақобати имрӯза Карим чанд гол мезада бошад. бо он нигоҳ накарда ки бозии аввал 3-1 шуд, Челси то охир мубориза хоҳад бурд ва моро рақобати ҷолиб интизор аст. барои шавқовартар кардани тамошои ин бозӣ метавонед аз як X истифода кунед. онҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мегарданд, вале муҳимтар аз ҳама обуначиёни навро бо промокоди TOUCHFOOT то $100 бонус интизор аст. маълумотҳои зарура дар комментария. расо як сол пеш 12 апрели соли 2021 дар чемпионати Туркия дар бозӣ байни дастаҳои Keçi Örengiucu ва Giresunspor ҳодисае рух дод ки ба ҷомеаи мусалмонӣ хело писанд омад. ҳарчанд ки дар бозиҳои Туркия он вақт барои кушодани рӯза танаффуси расмӣ набуд, вале бозингарон аз як лаҳза истифода карда ифтор карданд. вақте яке аз бозингарон ҷароҳат бардошт ва табибон ба ӯ ёрии аввалин мерасонданд, бозингарон бо хурмо, бананд ва об рӯзаи худро кушоданд. дар баъзе нашриҳо чунин маълумот ҳам ҷой дорад ки он бозингар чунин намудор кард ки ӯ ҷароҳат бардоштааст то бозингарон дар майдон тавонанд рӯзаи худро кушоянд. ҳодисаи навбатӣ ҳам моҳи апрели соли гузашта рух дод. дар бозии даври 33-ми премер-лигаи Англия байни дастаҳои Лестер ва Кристал Пэлас ҳимоятгари рӯбоҳо Уэсли Фофана аз довар талаб намуд то якчанд дақиқа бозиро манъ кунад то ӯ рӯзаи худро кушояд. ин аввалин ҳолат дар таърихи чемпионати Англия буд ки барои ифтор расман бозиро манъ карданд. пас аз рақобат Фофана ба довари бозӣ изҳори миннатдорӣ баён намуд. ҳодисаҳо аз моҳи апрели соли гузашта идома доранд. пас аз рақобати даври нимниҳоии Лигаи Аврупо байни дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Рома маълум гардид ки нимҳимоятгари девои сурх Пол Погба рӯзадор будааст. ӯ тамоми бозӣ гурусна ҳунарнамоӣ кард ва танҳо дар анҷоми рақобат рӯзаи худро кушод. 9 майи соли 2019 дар бозии ҷавобии даври нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо байни Аякс ва Тоттенхэм бозингарони дастаи амстердамӣ Нусайр Мазрауӣ ва Ҳаким Зиеш дақиқаи 24-уми бозиро интизор буданд то рӯзаи худро кушоянд. дар муқоиса бо ҳолатҳои дигар онҳо аз довар талаб накарданд ки барои ин кор рафти бозиро як муддат манъ кунанд. финали Лигаи Чемпионҳои 2019 ки ба моҳи Рамазон рост омад ба бозӣ хело муҳим буд, ба Садио Мане ва Муҳаммад Салоҳ баҳона нашуд ки рӯза надоранд. камерао ба навор гирифтанд ки чӣ тавр дар дақиқаи 38-уми бозӣ Салоҳ ва Мане об менӯшиданд. финал дар Мадрид баргузор мешуд ва ба вақти маҳаллии ин шаҳр соат 9:39 шом буд. ин вақт дар Мадрид вақти рӯзакушоӣ муайян шуда буд. бо ҳамин тамом дӯстон, барномаи имрӯзаи мо инҷо ба поён мерасад. агар эҷодкориҳои мо ба шумо писанд бошад, лайкҳои қиматбоҳоятонро дареғ надоред то бифаҳмем ки заҳматҳоямон бефоида нестанд. хайр, то дидорҳои оянда.